هل الرجل يقوم بذاته؟ احنا نسوى بدون نساء يا اخواننا؟ عدم مؤاخذة؟ لا. тасаввур кунед ки мо дар минтақае ҳастем ки саршумори маймунҳо пайваста зиёд мешавад ва онҳо ғизои моро медузданд, аммо дар баробари ин мо онҳоро мехӯронем, хона месозем, онҳоро табобат мекунем ва бо онҳо чунон муомила мекунем ки гӯё инсон бошанд. ва агарчанде ки тамоми ин муомила бар зиёни одамони ҳақиқӣ сурат мегирад, мо байни ба ҳайвон меҳрубонӣ кардан ва ба инсон меҳрубонӣ карданро ба тартиб намедарорем. аз ин рӯ маймунҳо зиёд шуданду одамон аз байн рафтанд. оё ин амали ахлоқӣ аст ва он ба атеизм чӣ рабт дорад? сипос аллоҳро ва дуруду салом бод бар расули худо. мо дар маърузаи гузашта ба ҳастии аллоҳ далолат намудани тамоюли ахлоқиро дида баромадем. инчунин фаҳмидем ки касе ки аллоҳро инкор мекунад, тамоми пояҳои ахлоқиро аз даст медиҳад. имрӯз мебинем ки ин инкор яъне атеизм бо ин хотима намеёбад, балки ҳатто боиси ҷинояткорӣ ва адоват мегардад. вақте ки атеистон аллоҳро инкор карданд, бештари онҳо ба назарияи эволюсияи Дарвин муроҷиат карданд то мавҷудияти инсонро шарҳ диҳанд ва мо ин назарияро бо изни аллоҳ дар як равиши илмӣ алоҳида ва дар ҷои муносиб баррасӣ хоҳем кард. ҳоло бошад барои мо муҳим он аст ки баъзе натиҷаҳои ахлоқиеро ки аз назарияи эволюсияи Дарвин баромада омаданд зикр намоем, то бифаҳмем ки оё ин назарияе ки атеист барои худаш ҳамчун бадали ҳастии холиқ қабул кардааст, ӯро ба ягон асоси ахлоқие таъмин кардааст ё на. эволюсияи Дарвин бар он асос ёфтааст ки организмҳо дар натиҷаи эволюсияи ҳуҷайраи ибтидоӣ ба воситаи мутатсияҳои тасодуфии эволюсионӣ ва интихоби табиӣ ба вуҷуд омаданд. зинда мондан дар ин табиат ба организми тавонотаре тааллуқ дорад ки метавонад дар ин муҳит реша ронад. зинда мондани организми тавонотар тавассути мубориза бо онҳое ки аз он дар дараҷаи пасттар қарор доранд ба вуҷуд меояд. бинобар ин мубориза тибқи ақидаи Дарвин қонуни табиат аст ва инро ӯ дар китоби худ пайдоиши намудҳо ва китоби пайдоиши инсон зикр кардааст. ӯ эътиқод дошт ки инсон аз асли шабеҳ ба маймунҳо пайдо шудааст. вақте Дарвин дар бораи инсони сухан меронад ки ба авҷи эволюсионӣ расидааст, ӯ аврупоиҳои сафедпӯстро дар назар дорад, аммо дигар нажодҳои инсон бошад ба ақидаи Дарвин дар байни одами олӣ ва маймун қарор доранд, яъне эволюсияи онҳо ба охир нарасидааст. ӯ ин назарияро бар асоси он бунёд намудааст ки ин нажодҳо дар баъзе сифатҳо аз қабили ранги пӯст, шакли сар, сурохи васеъбинӣ, пешонии барҷаста, калонии даҳон ё лаб аз аврупоиҳо дида ба маймунҳо бештар шабоҳат доранд. сипас ӯ хулоса карда мегӯяд ки инкишофи эволюсионии нажодҳои олии инсон идома нахоҳад ёфт то он вақте ки онҳо бо нажодҳои пасти инсон мубориза бурда онҳоро нобуд насозанд. ин аст асоси дарвинизми иҷтимоӣ ки маънои дар ҷамъиятшиносӣ татбиқ намудани қонунҳои биологии Дарвинро дорад. аз ин рӯ барои нажодҳое ки худро аз рӯи эволюсияи дарвинӣ пешрафтатар меҳисобанд, ҳеҷ мушкиле нест ки моро шикор намуда амволамонро ғорат ва худамонро ба манфиаташон мутеъ созанд, ҳамон тавре ки мо бо ҳайвонҳо ин корро анҷом медиҳем. зеро ба гуфтаи Дарвин мо ҳайвонҳои пешрафта ҳастем ва касе ки аз мо бештар инкишоф ёфтааст метавонад бо мо муомилаеро ба роҳ монад ки мо бо ҳайвонот анҷом медиҳем. аммо як дақиқа, ин танҳо як тахмин нест, балки чизе аст ки воқеан рӯй дод. чӣ гуна? Чарлз Дарвин дар пайдоиши инсон боби шашум мегӯяд, дар ояндаи наздик, яъне на он қадар дур, нажодҳои мутамаддини инсон бешубҳа тақрибан ҳамаи нажодҳои ваҳширо дар тамоми ҷаҳон несту нобуд карда, ҷойи онҳоро ишғол хоҳанд кард. Дарвин бо ин нуқтаи назари худ ба сӯи башарият тир кушод ва дар асоси он аврупоиҳо ба нест кардани оммавии дигар нажодҳо, бахусус африқоиҳо ва сокинони такҷоии ҳарду қораи амрикоӣ ва австралия оғоз намуданд, зеро онҳо ба ақидаи дарвинистҳо бештар ба ҳайвонҳо монанданд. албатта қабл аз назарияи Дарвин аллакай ҷиноятҳои зиёд содир шуда буданд, аммо ин назария виҷдони ҷинояткоронро ором сохт. барои ҷиноятҳои онҳо сафедкунандаи илмӣ пайдо шуд ва онҳо корҳояшонро идома доданд ва ҳатто ба он суръат бахшиданд. мавзӯи ҷиноятҳои содиршуда мавзӯи хеле калон аст ва мо барои он вақти кофӣ надорем, аммо барои ҳосил шудани тасаввурот мо метавонем баъзе нуқтаҳоро зикр кунем. пас аз пайдоиши назарияи Дарвин дар охири асри 19 наслкушии сокинони такҷоии австралия оғоз шуд. ҷеймс
Бернард, ноиби президенти ҷамъияти шоҳона дар Тасмания, яке аз ҷазираҳои Австралия, соли 1890 гуфта буд: аз рӯи принсипи мантиқӣ ва қонуни эволюсия ва зиндамонии беҳтаринҳо, нажодҳои пасттарин насли башарӣ бояд барои нажодҳои олитарин ҷой бидиҳанд. ва мо дар эъзо ба шумо як истинод мегузорем, то шумо худатон ба ин гуфтаҳо боварӣ ҳосил кунед, зеро воқеият шоккунанда ва қариб боварнопазир аст. дар ин ҳуҷумҳо алайҳи сокинони такҷоии Австралия шумораи зиёди кӯдакон рабуда шуданд, ки бисёре аз онҳо ба осорхонаҳои табиатшиносӣ дар Амрико ва Англия фиристода шуданд, то муайян карда шавад, ки дар эволюсияи ҳайвон ба одам маҳз онҳо ҳалқаи норасо мебошанд. Кевин Рад, нахуст-вазири Австралия, ҳамагӣ 9 сол пеш дар соли 2008 рӯзи 13 феврал барои наслҳои дуздидашуда бахшиш хоста буд. ба ин узрхоҳӣ таҳти унвони узри расмии Кевин Рад аз наслҳои дуздидашуда мунташир шуда буд. илова бар ин, дарвинистҳо дар тамоми ҷаҳон нажодҳоеро, ки онҳо аз ҷиҳати эволюсионӣ ақибмонда меҳисобанд, ё касонеро, ки сифатҳои номатлуби ирсӣ доштанд ва аз ин рӯ барои табиат боригарон маҳсуб ёфта, бояд бенасл кунонида мешуданд, ба таври маҷбурӣ безурриёт месохтанд, то ки онҳо нобуд шуда беҳбуди насл ё чизе ки бо номи евгеника маълум аст ба рӯёб барояд. барои маълумот, ҳамагӣ 2 сол пеш дар моҳи феврали соли 2015 вакилони парлумони ИМЕА ба мувофиқа расиданд, ки ҳамаи қурбониёни наҷотёфтаи стерилизатсияи маҷбурӣ $25,000 мегиранд, ва ин пас аз солҳои тӯлонии таҷриба, ки дар натиҷаи ҳукми додгоҳи олии ИМЕА дар соли 1927 дар штати Вирҷиния дар бораи беҳтар намудани насл ба воситаи қонуни стерилизатсия ҷорӣ карда шуда буд. онҳо барои наслҳои дуздидашуда узр мепурсанд ва стерилизатсияро ҷуброн мекунанд. аммо саволе ба миён меояд: оё онҳо бо ин аз назарияи эволюсияи Дарвин даст мекашанд? оё онҳо тавассути узрхоҳии худ эътироф мекунанд, ки ҳама одамон аз ҷиҳати биологӣ баробаранд? На, онҳо ҳанӯз ба дарвинизм боварӣ доранд ва худро тарафдори он медонанд. ғайр аз ин, сафедпӯстон бо такя ба дарвинизм баъзе қабилаҳои африқоиро ба он бовар кунонданд, ки онҳо нисбат ба қабилаҳои дигар аз ҷиҳати эволюсионӣ инкишоф ёфтанд, масалан бинии дарозтар ё қадди баландтар доранд ва ғайра. ин яке аз сабабҳои сар задани ҷанг барои нобудсозӣ байни ин қабилаҳо шуд, ки пеш аз ин зиндагии осоишта доштанд, чуноне ки дар мусибати Руанда байни қабилаҳои Тутси ва Ҳуту рух дод. дар ахлоқи дарвинӣ ҳеҷ мушкиле вуҷуд надорад, ки як ҷомеаи пешрафтатари ҷомеаи камтар рушд кардаро дар боғи ҳайвоноти инсонӣ ҷойгир кунад, чуноне ки бо ҳайвонҳо дар боғи ҳайвонот рафтор мекунанд. ин на фарзия, балки чизест, ки воқеан ба таври равшан дар Амрико ва дар бисёре аз кишварҳои аврупоӣ рӯй дод. шумо метавонед ибораи боғи ҳайвоноти инсониро дар интернет ҷустуҷӯ намуда маълумот ва аксҳоро дар бораи он пайдо кунед. дар он ҷо расмҳои хеле вазнин ва мақолаҳои зиёде ба мисли достони фаромӯш шуда дар бораи боғи ҳайвоноти инсонӣ мавҷуданд. дар он ҷо шумо метавонед тасвирҳоеро пайдо кунед, ки дар онҳо одамон, ҳам мардону ҳам занон, аз либоспӯшӣ манъ карда шуданд ва тамоман урён ҳастанд. аз онҳо талаб карда мешуд, ки дар кунҷҳо роҳ гашта давр зананд, то ин ҷомеаи олӣ дар бораи ин офаридаҳо фикр ронда онҳоро ҳайвон ҳисоб намоянд. ин кӯдак дар Брюссел дар Белгия буд. Сафедпӯстон бо ӯ бо эътибори он ки ӯ дар зинаи поёнтар аз онҳо қарор дорад муносибат мекарданд. бинобар ин ӯро дар қафас маҳкам карда ба ӯ ғизо медоданд, гӯё ӯ ҳайвоне бошад. ин акси писарбачаест дар соли 1906. қочоқчиён оилаи ӯ ва қабилаашро дар Африқо қатл карданд, то ӯро ба дарвинистҳо, ки ӯро далели эволюсионизм мешумориданд, бифирӯшанд. аз ӯ талаб карда мешуд, ки дар аксбардорӣ бо шимпанзе дар боғи ҳайвоноти Бронкс дар Ню-Йорк иштирок кунад. чунин мисолҳо хеле зиёданд. ана ин як акси зане бо фарзандаш дар боғи ҳайвоноти инсонӣ дар Фаронса аст. ин бошад акси яке аз деҳаҳои сиёҳпӯстони Фаронса аст, ки онҳо дар баробари ҳайвонот нишон дода шуданд ва рӯйхати чунин ваҳшигариҳои дарвинизм хеле дароз аст. дарвинистҳо низ аз шарри худ наҷот наёфтанд. баъзе онҳо худро аз дигарон аз ҷиҳати эволюсионӣ болотар медонистанд. пас аз 40 соли нашри китоби Дарвин пайдоиши инсон, ҷанги якуми ҷаҳон оғоз ёфт. оё сабаби ҷанг танҳо кушта шудани валиаҳди Австрия буд? ин як шарора буд, аммо наметавонад тамоми Аврупоро ба ҷанг кашад. омилҳои динӣ, сиёсӣ ва паҳни дарвинизми иҷтимоӣ, ки рӯҳияи ҷангиро афзоиш дод, нақши муҳим доштанд. дарвинизм аврупоиҳоро ба ҷанг ва рафтори ҳайвони ваҳшӣ омода кард, зеро хунрезӣ қонуни табиат шуморида мешуд. бисёр муаррихон, аз ҷумла Ҷеймс Ҷол, дар сарчашмаҳои ҷанги якуми ҷаҳонӣ
ва Ричард Хофстаттер дар китоби Дарвинизми иҷтимоӣ дар фикри амрикоӣ аз нақши он ёдовар шуданд. дарвинизм ҳамчунин фашисти хунхори Гитлер ва атеисти бераҳм Сталинро ба вуҷуд овард. 2 сол пеш CNN изҳороте бо номи ҷанг як навъи дарвинизми иҷтимоӣ аст интишор кард. хулосаи он ба таври зайл аст. вақте ки дарвинизми иҷтимоӣ дар сояи сиёсати давлатҳо бозӣ мекунад, он гоҳ ҷангҳо ногузир оғоз мешаванд. атеист метавонад бигӯяд ҷангҳои зиёде ба хотири динҳо оғоз шуданд. дар ҷавоб муқоисаи ҳамаи динҳо ба мо дахл надорад, зеро онҳо ба ҳақ таҳриф шуда ё ботил тақсим мешаванд. аммо мо дар ин ҷо танҳо дар бораи дарвинизм сухан меронем, ки дар он худи ҷанг ҳадаф буда на ахлоқ ва на қоида дорад. ин на аз нодуруст амалӣ шуданаш, балки аз табиати худи он аст. ин нуқтаи назар дарвинизмро тасвир мекунад. дар мавриди ҷангҳо дар ислом бошад, бо изни Аллоҳ бадтар муфассал баён хоҳем кард. оё ҳадафи ислом худи ҷанг аст? ҳадафҳо, ахлоқ ва қоидаҳои ҷанг дар ислом кадомҳоянд? пеш аз ин истинод ба суҳбатеро ки қаблан дар ин мавзӯъ нашр карда будем пешниҳод мекунем. тамошобинони гиромӣ, агар хоҳед ки наворҳои мо зуд бароянд, пас зер кардани тугмачаи лайкро фаромӯш накунед. албатта ба шабакаи мо обуна шавед ва наворҳои моро ба дигарон расонед, зеро расонанда мисли амалкунанда соҳиби мукофот мегардад.